ассалому алайкум бародарони мусулмонон, бародарони аҳли ислом. номи ман Нуриддин Абилов мебошад. ман бемории гурда дорам. аз бемории гурда азият мекашам. тӯли 8 сол аст ки муолиҷа мекунам аз бемории гурда. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарони азиз, умедворам ки соҳу саломат ҳастед. бародарои азиз, алҳамдулиллоҳ мо созем хубем, худоро шукр, шукронаи парвардигор. бародарои азиз, як навора хостем пешкаши шумо кунем. ҳамин бародар ба мо муроҷиат кард ки ҳамин навори моро пешкаши бародароне кун ки аз дастшон меомаги барои ман ягон хайр кунанд, ягон ёрдам кунанд, ана дасти ма камбизоата бигиранд. ба ҳамон хотир бародарои азиз, ман ҳамин навора пешкаши шумо мекунам. ҳамин бародара оператсия кардан дар кор. ин бародармон ҳузур дорад дар Тоҷикистон. бародарои азиз, худованд падарша раҳмат кунад. падар надоштаи бародаро. хай ана хулосаи гап, ма историяша фаҳмидам. ин бародармон беҳад дар ҳолати нохуб қарор дорад. бародаро, ба ҳамон хотир ана аз шумо хоҳиш мекунам бародарои азиз, хай бо худтон гӯш мекунед чӣ мегӯянд ҳамин бародар. мақсад каме ки боша бародарои азиз, ҳамирам як ёрдам кунем, ҳамин оператсияша ҳамин бародар бигузарона. шумо хоҳиш мекунем бародарои азиз, кадомед ки метонен бародаро, кадомед ки наметонен, ана дар ҳаққаш дуо кунен. иншоалло ба амраи худо ки хуб аст. инам беҳтарин бародарои азиз, маҷбурӣ нест бародаро. фақат аз шумо хоҳиш мекунам ана ягон гапи лишни нашава нисбати ҳамин бародар. ҳамин бародари мову шумо ҳай. кадомед ки зӯртон мераса бародаро, марҳамат ана дасти кӯмак кунин. кадомед ки зӯрат намераса бародаро, ана дар ҳаққаш дуо кунен. иншоалло ки ям беҳтарин аст, хуб аст. баъд дар охир як чизи дигарро гуфтанӣ тонам бародаро. дина як бародари мо гузашта шед. ана бародараш хоҳиш кард ки масъад ягон наворе карде, дар ҳамон наворат бигӯ ки дар ҳаққи ҳамин бародари мо дуо кунанд. худованд раҳмату мағфират кунад бародара. бародарои азиз, дар ҳаққи бародар дуо кунед. худованд ҳаматон нигаҳбон боша. худованд ки ҷое ки бошем сарбаланд бошем. ассалому алайкум бародарони мусулмонон, бародарони аҳли ислом. номи ман Нуриддин Абилов мебошад. ман бемории гурда дорам. аз бемории гурда азият мекашам. тӯли 8 сол аст ки муолиҷа мекунам. аз бемории гурда азият мекашам. тавре ки дар навор манро дидаистед, ҳозир ман дар клиникаи Мансуров қарор дорам. дар ҳамин ҷо маро бистарӣ карданд. имрӯз 10 рӯз шуд, 10 рӯз пура шуд. духтуро диданд, гуфтанд ки ҷарроҳӣ кардан лозим аст. барои ҷарроҳӣ албатта пули калон лозим аст. шароитам нест. бародарони аҳли ислом, як ёрдам кунедтон. барои ҷарроҳӣ пули калон лозим аст. пересадка почка, наркоз ёрдам кунедтон илтимос. айни ҳол 3 маратиба гемодиализ кардам. ин фистула аст. фистула монда мана дар гарданам. як ёрдам кунед илтимос. қувват ба тавоноӣ касе метавонад чанд кай бошад ёрдам кунед.